Ҳоло ки барои иҷрои таъмини аҳолии мамлакат бо қувваи барқ ҳамагӣ 1,5 миллиард киловатт соат лозим аст. Яъне ҳамин қувваи барқи истеҳсолшудаи дар ватан ҳозир пурра барои мардум мерасад ва зиёдтӣ мекунад. Агар ҳисоби китоби аниқ баромода шавад, зиёда бар зиёд аст. Мо ҳар сол кӯшиш карда истодем, ки дар кишвар иқтидорҳои нав ба истода. Соли гузашта 500 мегаватт мо қариб вай карда будем. Мо бо умед будем, ки мо сол нав мебароем, лекин дар як ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ борои дуздӣ, ҷои он нафарҳо дигар ҷо аст. Фақат дуздии ҳамин барқе, ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ шудааст, се ноҳияро дар муддати як моҳ пурра бо барқ таъмин мекунад як нафар. Дар собиқ Шӯравӣ ин қадар давлате, ки ин қадар шумораи нерӯгоҳи барқӣ бунёд карда бошад, ғайри Тоҷикистон нест. Сангтуда 1, Сангтуда 2, нерӯгоҳи барқи Сарбанда пурра аз нав карда, қариб 40 миллион, ҳозирам давом дорад. Қайроқум, Норак аз нав бозсозӣ шуда истодааст, 750 миллион доллар, 7,5 миллиард, қариб 8 миллиард сомонда. Роғун бунёд шуда истодааст, дута агрегаташ ба истифода дода шудааст, намерасад. Ними ҳамира надоштем. Мардумам бояд донад, сарфакор бояд бошад, ки дар фасли зимистон худи мо, фарзандони мо азият накашанд. Ман маҷбур шудам, чунин қонунро қабул кардам. Пеш аз ҳама қонунро прокурори генералӣ аз кормандони Вазорати энергетика сар карда, Барқи Тоҷик, ширкатҳои тақсимоту фурӯши Барқи Тоҷик худшона шинос кунед, худи онҳоро, чунки бе кормандони Барқи Тоҷик, бе мутахассис, бе монтёр ягон сим, ягон трансформатор дар ягон кӯча, дар ягон хона пайваст намешавад. Роҳи дигар нест. Ҳар як сардори оилара мехонед, қонуна имзоша мегиред, нусхаша мемонед, назорат мекунед, то 10 сол дар назди қонун ҷавоб мегирад. Ва дигар чи? Кадом корхонаи саноатӣ, ки монеагӣ мекунад, гиред, роҳбарша бурда, назди қонунда ҷавоб. Нархе ки имрӯз давлат барои мардум муайян кардааст, нархи истеъмоли қувваи барқ арзонтарин дар дунё аст. Ин хел нарх нест. Қарз гирифта нерӯгоҳ сохтаистем. Ин маблаға чӣ хел бармегардонем мо? Маблағе ки имрӯз ҷамъ мекунам, маоши худи кормандони соҳаи Барқи Тоҷик да намерасад. Талафоти нерӯи барқ дар 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ, бахусус дар шаҳру ноҳияҳои Рӯдакӣ, 69%, 70%. Чо рафтааст ин барқ? Куҷо? Ҳисор 51, Вахш 36, Данғара 35, Восе 34, Абдураҳмони Ҷомӣ ва Ҳамадонӣ 33 фоизӣ, Ховалинг ва Кушониён 32, Шаҳринав 31, Левакант 30, Ваҳдат ва Фархор 29 фоизӣ, Ёвон ва Муминобод 28 фоизӣ, Истаравшан ва Хуросон 27 фоизӣ, Панҷ ва Файзобод 26 фоизиро ташкил додааст, ки баландтарин дар кишвар ба ҳисоб меравад. Аз ин дам баланд аст. Дар шаҳру ноҳияҳои мазкур заминҳо тавассути пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ карда мешаванд. Умуман ҳисоб кардем, мо қариб 32, 33 шаҳру ноҳияҳода мошинҳои обкашӣ, яъне насосҳо кор мекунанд бо қувваи барқ. Талафот дар ан ҳамин ҷа зиёд аст. Барои чӣ? Ин на барои он ки насос кор мекунад бо барқ, дар мавсим гармӣ шуд, баъд кор мекунад. Ҳама талафоти бадбахтӣ дар сари ана ҳамин насосҳо. Аҳолӣ маблағам меспорад. Ҳоло ҳам ки ғайринақдӣ нарафтем мо дар ин самт, пула ҷамъ мекунанд аз аҳолӣ. Пул ки ҷамъ шуд, куҷо барад ин пула? Давлат спорад ё кисашна? Пеш аз ҳама ҳамин кисаро мехӯрад. Бо стансияҳои обкашӣ маслиҳат як мекунанд, 30, 40, 50 миллион киловатт соата мегиранд, дар насосҳо мересанд. Ҳамин қа пула мегиранд, ин шад Дар кисаи худашон ира менависонанд: талафоти нерӯи барқ аз аҳолӣ, талафоти техникӣ. Ина ҳисобша ёфтанд дар кору ҳисоб. Ҳамин 35-та насосный станция ҳаст, учётчикҳоро мемонем пешашра, бигзор ду нафар, 70 нафар корманди милиса мешаванд, мемонем, назорат кунанд, ку чӣ кор мекунанд бо. Ва дигар, ҳар чӣ зудтар қатъ кардан дар кор он дуздое, ки хона ба хона мегарданд, пул ҷамъ мекунанд, ҳамаи ӯро ҷавоб додан дар кор. Ғайри нақди банкҳо даст споранд. Вақте ки нақд аз аҳолӣ ҷамъ мекунанд, ҳамаи рода мераванд. Ҳадафи давлату ҳукумат, ягон роҳбари давлат бадбахтии миллати худро намехоҳад. Ман шахсан ин корро накардам. Ман дар зарфи фаъолиятам зиёда аз 160 000-ро аз гуноҳ бахшидам, аз маҳбасҳо озод кардам. Ин қонунро барои он қабул кардам, ки тартибот шавад, мардум дар фасли зимистону сардии хунукӣ азият накашад. 80 фоизи аҳолӣ дар деҳот зиндагӣ мекунад, 14 соат барқ намегирад, газ надорем, ақаллан бо барқ таъмин мекунем.